علیکم دوستان عزیز، подписчикои ҷон, мехоҳам як ду саволи подписчикам да ҷавоб гардонам. мегӯянд ки апаҷон камтар дар бораи худатон гап занед. Дар бораи худам гап ҳамин ки дар як видеоам гуфта будам ки ман ба нияти хонаводар омадагӣ будам. 4-5 сол мешавад дар ҳамин ҷоям ба ҳамон ният омадагӣ то ҳол рафтагӣ нестам. вақте ки ман якум маротиб омаданамда пули билетама қарз аз ман гирифта омадагӣ будам. худо ба шукр аз муаззият баромадам, пули банка додам. барои як бизнеси хурдака кардану сохтан ман 3 сол ба як маблағи кам кор карда ҳамроҳи кӯдаком, чӣ ба ки кӯдакбон надоштам, як миқдор пул ҷамъ карда як бизнеси хурдака кам ки боша дар ҳаминҷа сохта кор карда истодам. алҳамдулилло. мақсад барои ман осон набуд ки пул ҷамъ кардан, лекин хай худо ба шукр кардем. алҳамдулилло, шукрунаи аллоҳи пок. این оша дида чиқел ҳаваси худ намеояд, чиқел намекунед дӯстонам. дӯстони азиз, оши ҳар рӯза тайёр мекардагӣ ман дар аввал соати 12 тайёр мешавад, 11 бas тайёр мешавад, ҳар рӯз ҳаст. ассалому алайкум подписчикои ҷон, дӯстони азиз, шумо фикр накунед ки ман фақат ош дорам, кафеи манда фақат ош аста, пуртовам ҳаста. ин пуртов боз инҷа 3 порт пуртова бачаҳо дар хонаи гарм шида заказ кардаган, аз ман роишон мекунам хонада. шумо метавонед пуртов заказ кунед, пуртови гӯшти бегӯшт дар хонаҳои гарм шишта, фақат бород клинда дар назар дорам. ё ин ки раҳои дуртар амин деревниҳоям агар бошад посёлкаҳо, мақсад ки доставкаша платит кунед, шумо москваям героӣ мекунам. мақсади гапам ки доставкаам ҳаст, авқот метавонем ки дар хонаҳои гарм шида табақка заказ кунем, даруни города табақка ки метавонам рӯй карда, бо табақама мисол абрад нароӣ мекунем ё рафта мегирем. анаим халин дӯстони азиз, пуртови гӯшти бегӯшт ҳастаем, пуртови бамазаи ҳамааш мода боварӣ дорам ки ҳатман маҳқул мешавад. беҳад пуртови хушрӯяй иншоаллоҳ ки маҳқул мешавад. метавонем ки заказ кунем. саволотон бисёр аст, ман саволош мода ҷавоб метиҳам. илтимос мекунам беҳудаву баҳуда аз роҳҳои дур занг назанед. гуфтестам ки шахсоне ки мехоҳанд ки посёлкаҳои дуртар дарем ки он доставка кунем, мекунем, просто платит карданашон дар корай. метавонед шумо фикр кунед, баъд занг занед. хуб дӯстони азиз,